вазорати корҳои дохилаи тоҷикистон хабар дод ки кормандони милиса ҷинояти дуздии 146 ҷуфт пойафзолро дар бозори Корвон ошкор карданд. бино ба гузориши маркази матбуоти вазорати корҳои дохила, рӯзи 3 июн шахсони номаълум бо роҳи пинҳонӣ аз назди мағозаи марбут ба сокини 36-солаи шаҳри Душанбе дар бозори Корвон 146 ҷуфт пойафзолро ба маблағи 4965 сомонӣ дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб заданд. соҳиби бор дар ин хусус ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилаи яки ноҳияи рӯдакӣ муроҷиат кардааст. ҳангоми гузаронидани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ, кормандони милитсия муайян карданд ки ин ҷинояти дуздиро як ҷавони 21-солаи сокини шаҳри Душанбе бо ҳамроҳии Асан ва Ҳусейн ном шахсон содир намуданд. инчунин ба шӯъбаи вазорати корҳои дохила дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ бо аризаи марди 48-солаи сокини ҷамоати Иван Тоҷики ноҳияи Кӯҳистони Машчо муроҷиат намудааст ки 26 апрели соли 2021 ҳангоми дар автобуси хатсайри рақами 18 дар хиёбони рӯдакии пойтахт қарор доштанаш, шахсони номаълум бо роҳи пинҳонӣ ҷузвдонашро ки дар дохилаш 10 000 сомонӣ, 2 корти бонкии Амонатбонк, 2 соати дастӣ ва як чароғак дошт, дуздида ба ӯ ба маблағи 10 200 сомонӣ зарар расониданд. бо гумони даст доштан дар ин ҷиноят як ҷавони 24-солаи сокини пойтахт дастгир шудааст.